салом дӯстон, агар шумо аз рехтани мӯй сар азият мекашед ё ин ки ришатонро ғавз кардан мехоҳед ё ин ки дар бадани шумо сафедшавии пӯст ба назар мерасад, пас ба шумо гиёҳҳои табиӣ аз совсавдо кӯмак мекунад. Доставка дар Москва ва дигар шаҳрҳои Россия ҳатто ба Тоҷикистон бурдан мерасонанд. Телефонҳо дар рӯи экран. Мо интизори занги шумо. Ассалому алайкум бародарое ки дар канали мо обуна шудагиянд. Чӣ хеле ки шумо ай номи видео дидем, мо дар бораи кара пранк чақчақ мекунем ва амо бародаре ки дар мо наздикай ва дар чандин бародарои дигар ҳам наздикай. Дар YouTube фақат ҳозир видеообрашени иш да иш ва иш да дигари иш дар бораи чоршанбе чақчақ кардан, дар бораи Муҳаммад буд ки дар бораи вай чақчақ кардан. Хулоса фақат дар бораи ҳамин иш видеокунияй. Чӣ гуфтанем бародари химон кара пранк тоҷикай дар як мушкилие ғалтид ки як пранк кард, дар як мушкилие ғози ғалтидагие ки ягон кас дастгириш накардестай. Чоршанбе як видео кард, гуфт ки ман тоҷик нестам. Ҳар як блогерои химон ай ҷавлон сар кардаги то SM Шарипов дигар дигаш Фаридунлаев хай ҳозир вай видео кардестай дар бораи ҳамин кара пранки химон бародар монда. Ана ҳама видео кардаг и хели туда-суда ҳар чӣ гуфтан. Ина бародари химон тоҷика, яъне ки кароматло. Инамҷа дар кодчай метонем ки бародарои тоҷик фарқ надорад 5 рублай 10 рублай рӯи кардан гира майда ҷамъ мешава ва суми он бародар меброя. Каромат бародари химон барои мо шумо мекард ки дар комментарияш дар ҳар як пранкош, дар ҳар як ҳамин чизое ки видеое ки мебровард менавистем ки бародар пранки жёстки ки пранки жёстки ки пранки жёстки ки чи ина ба ҳамин рӯза ин бародарое ки менавистем ки пранки жёстки ки вақте ки дар положени турб меғалта баъд ҳеч ка дига дастгириш намекуна. Ҳамин сабаб бародаро ҳама як гиребон сар бироварда чӣ гуфтанем медроем дастгирӣ мекунем ба ҳадди имкон чанс метонем партоем бародара дастгирӣ кунем ва ӯ бироя бо чизои хуб беҳтарин чизо барои шумо мекунам. Рустам Ашуров муроҷиат кард дар Литвин. Ҳама бачакҳои тоҷики химон дар таги комментарияи Литвин навистан свободу кара пранк, свободу кара пранк ҳама навистан ва ответ дод. Ответ додак дар Рустам. Нами чақчақош ҳозир меброя, гуфтагия ки чӣ кунам, ай дасти ман чӣ меояд, чӣ бояд ман бугум. Привет. Скажи, пожалуйста, что мне надо конкретно сказать? Вот. В какой ситуации он сейчас находится? Он под заключением сейчас? Или, я не знаю, там, под домашним арестом? Что сейчас вообще происходит на данный момент? Какая ситуация? Что нужно сказать в истории, чтобы от меня была какая-то польза? Скажи, пожалуйста. Мақсад Рустам ҳама бародаро гап задан, касе ки блогерое ки ҳами шинохтаи бироян чақчақ кунан метонем ки бародара ай ҳами положени безебаш бирорем ва чизои хуб мекунан. Хай даму Россия чизое мекунан, чон блогерошон як чизое ки мекунан ки вообще туғри намегирад, даже ба пистолет меброян. Яке ай блогерои шинохтаи рус Николай Собелов биромадаги чақчақ кардаги ай гуфтаги ай ки мақсад ин бача гунаҳгор нестай, хай и эксперимент карда ягон ҷои безебиш нест. Химон и қадар блогерое дорем ки беҳад подписчикошон бисёран, ай мо қакоре намерава просто барои дастгириш да карташ просто биган ки намқаи сум партоям 5 рубли 10 рубли фарқ надора. Ҳар як муҳоҷире ки ҳозир тамошо дора ҳамин барои шумо мекуна ки мақсад бибинен кадоме ки жёстки гуфт ина бародар мо жёстки кард ва дар ҳамин ҳолати безеб задагӣ ай медроем дастгирӣ мекунем. Бародара насиб ҷавоб метиҳанд ва чизои хуб мекунам. Зинда бошед. Барои ёрдами канали мо силкаи зери видео буда да медорем регистратсия мекунем. Бонус то 1400 рубл. И барои мора пешравӣ мешава аз шумо дастгирӣ. Зинда бошед.